буд замоне ки пайкара ва тасовири ин шахс муқаддастарин ва ошнотарин буд ва қариб дар ҳамаи навоҳии тоҷикистон хиёбонҳои бузург номи ӯро доштанд. Владимир Ильич Ленин ки чун доҳии пролетарияти ҷаҳон муаррифӣ мешуд, дар асарҳо таъриф мешуд ва дар таронаҳо тавсиф. шиёри Ленин бародар раҳнаморо қариб ҳар як талабаи тоҷик аз ёд медонист. имрӯз доираҳои зиёде шахсияти Ленинро ба баҳс мекашанд ва таъсири амалкардҳояшро барои мардуми тоҷик баҳогузорӣ мекунанд. ҳар нафар бо такя ба бардоштҳояш аз Ленин қисса мекунад. шахсияти Ленин шахси бузург буд. ҳама барои як кас буд, як кас барои ҳама. ҳозир ҳама барои як кас. мо чӯқ гав мезанем. шубҳае нест ки Владимир Ильич Ленин як аз шахсиятҳои бисёр барҷастаи асри 19-20 ба ҳисоб меравад. чунки маҳз бо ҷидду ҷаҳди ҳамин шахсияти таърихӣ дунё дигар шуд. ман пайдо шудани социализмро дар назар дорам. ҳарчанде ки Маркс, Энгелис пояи ин вайро масалан идеяро гузоштанд, ин ақидаро, аммо Ленин ҳамин пояи Маркс ва Энгелисро амалӣ кард. сиёсати муттаҳидкунандаи Ленинро бархеҳо фоҷиаи миллат медонанд. онҳо мегӯянд гарчанде тоҷикон баъд аз инқилоби Ленин ба тамаддуни Аврупо наздик шуданд, баҳра гирифтанд, аммо асли худро бохтанд. маҳз сиёсати ленинӣ фарҳанги моро, решаи фарҳанги моро бурид, моро аз гӯшта канда кард. масалан муҳимтарин иштибоҳ дар ин роҳ иваз кардани хати форсӣ буд. баъд гузашта аз ин мо аз марказҳои фарҳангии худ канда шудем. ин як тарафи манфӣ. масалан агар тарафи масалан пешқадамтару замонавитари ин ақидаҳоро агар бозгӯ кунем, мо ба воситаи инқилоби октябр ба фарҳанги Аврупо пайваст. ин аз худканданҳоро бархе ҳам он қадар талафоти бузург намедонанд. ба беҳтар аз он расиде мегӯянд. оне ки мо ба ин давлати абарқудрат дохил шудем, ин комилан дуруст буд. миллати тоҷик баъди революсияи октябр гӯё бори дигар таърихи тамаддуни худро аз дигар чӣ кард? гӯё бори дигар побарҷо намуд. мо дар як мартае будем ки умуман қариб аз гузаштаи худ, қариб аз ҳамаи маданияти худ мо бой медодем инҳоро, лекин ба тавассути ин давлати абарқудрат мо тавонистем як бори дигар побарҷой монем. сокинони оддӣ аз Ленин бештар ба хубӣ ёд мекунанд. мегӯянд муҳим гурусна ва лучна буданд. аз бораи бадбахтиҳош ман ҳеҷ гуфтанӣ нестам. ба хубиҳоша ман фақат шнидагӣ ҳастам ки барои мардум мегӯянд ки ҳамаи шароита муҳайё карда будааст. бо нархи арзон дастрас ба ҳамаи ба нефт боша ё дигар газ ё бензин ва ҳама чиз дастрас буд, ба ҳамаи мардум муҳайё буд. ҳозир хай конечно қиматӣ омадагия хай Советский Союз мегӯянд ки хуб буда. бо роҳбарии Ленин хай мардум шӯриш бардошт, камбағала соҳиби нон кард. камбағал 70 сол соҳиби нон буд, соҳиби эҳтиром буд. бой намехост аз чизуш ҷудо шава. фаҳмидӣ? намехост ки камбағал соҳиби нон шава, мехост ки ҳама вақт ва як худаш кайфу сафо ки набуд 10-20 каси дигар дар вай хизматгор боша, ғуломи вай боша. албатта ман ҳамин одамо сар баровардан, яроқ гирифтан, зидди ҳукумат, зидди халқ ҷанг сар кардан. албатта инҳоро зад саркӯб кард. то инҳоро саркӯб намекард, ҳукумат барпо намешуд. баъзе репрессияҳои замони шӯравиро натиҷаи таълимоти Ленин медонанд. бисёр одамои бегуноҳ мисол қатл шуданд, кушта шуданд, ба дарга карда шуданд. ин лиҳоз агар фикр кунӣ, ин хуб мебуд ки тоҷикистон худаш мисол вай мешуд, алоҳида ҳамчу давлат эътироф мешуд. мисол ин хубтар буд чем дар султаи шӯравӣ. ин мусоҳиби мо ҷиҳатҳои мусбӣ ва манфии режими сохтаи Ленинро қиёс мекунад. Первое дело, что сделал Советский Союз на территории стран вот именно Средней Азии, это, конечно же, ликвидация безграмотности. И за это, конечно, можно сказать большое им спасибо. А какие минусы? А какие минусы? Ну, конечно же, были кое-какие, можно сказать, где-то была несправедливость по репрессиям, но она нас коснулась, но не так, как коснулась, можно так сказать, именно территории России, вот именно тех стран или Украины, вот так. Ну, единственный вот этот минус. А так больше было все-таки плюсов, чем минусов. Ленин хел идея был. Я некий атеизм илми
دور کردن مردم از اسلام. لیکن برعکس دیگه کوروش همش لین کوروش توری بود، از روی قرآن شریف بود. من هم خیلی از روی حق خیدم، از روی فهمیش خیدم. همه برابر زندگی می‌کرد، همه سیر پول بود. یعنی آدم زور بود، همه برابر زندگی می‌کرد. بویای خیلی خونه بلند می‌ساختی قربت می‌کرد. برزیدی کولاکو، برزیدی بویا این خیلی فیودالیسم دست کرد. آزادی کردن اون را آزادی می‌گفتن، نه اون آزادی بود.